9 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафар ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз боғи себ ва бодоми муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат дидан намуданд. боғи себ 521 гектарро ташкил дода, дар он асосан навъи самаренко ки маъмултарин намуди себ ба ҳисоб меравад, парвариш меёбад. дар ин масоҳат ниҳолҳои себ 1400 бех буда ба андозаи 6x6 шинонида шуданд. ин тарзи анъанавии бунёди боғ мебошад. алҳол боғи себ ғарқи ҳосил аст ва меваи он дар моҳи сентябр пурра пухта мерасад. гуфтанд ба маврид аст ки боғи себ соли 2008 таъсис дода шуда, он аз соли 2013 самар медиҳад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суҳбат бо хоҷагидорону боғдорон таъкид намуданд ки боғу боғдорӣ аз самтҳои муҳиму афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ буда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди соҳа, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли меваҳои шаҳрбор ки дар баробари таъмини бозорҳои ватанӣ аз иқтидорҳои содиротии кишвар ба ҳисоб меравад, тадбирҳо меандешад. ҷиҳати амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба самаранок истифода бурдани заминҳо ва боғу тогзорҳо, баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ва боғу тогзор, дар ин замина зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли зироатҳои кишоварзӣ ва анвои меваҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида шудааст. тибқи маълумотҳои оморӣ با حالت 1 августи соли ҷорӣ дар вилоят зиёд аз 59 ҳазор тонна мева истеҳсол гардид ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли пешин 16 ҳазор тонна зиёд мебошад. боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии вилоят ба ҳисоб рафта барои таъмини аҳолӣ бо меваи тару тоза, инчунин дар таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хом роли муҳим мебозад. ба боғдорон тавсия дода шуд ки ҷиҳати рушди боғдорӣ ва ба дастовардани ҳосили баланд, талаботу агротехникаҳои бунёди боғ ва парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда риоя карда шавад. боғи бодом дар ин мавзеъ дар 4 гектар соли 2008 бунёд карда шуда, дар масоҳати 6x4 1200 бех ниҳоли бодом шинонида шудааст. давраи пухта расидани меваи донакдори бодом июлу август арзёбӣ мегардад. парваришу ҳосилбандии меваи бодом собит менамояд ки иқлиму обу хоки минтақа ба парваришу истеҳсоли бодом мувофиқ аст. намудҳои лангедок, десерти, писта бодом аз навъҳои асосии боғи бодом мебошанд. дар маҷмӯъ дар боғи миллии ваҳдат дар 3321 гектар боғи себ бо фарогирии навъу намудҳои ҳусни Юсуф, Ренет, Розмарин ва Самаренко ва дар 1214 гектар боғи бодом мавҷуд аст. дар муассиса асосан навъҳое ки дар вилоят парвариш карда мешаванд, гирд оварда парвариш карда шуда истодааст. дар муассиса асосан зардолу, шафтолу, олу, себ, гелос, нок, чормағз ва дигар намуди мевагиҳо парвариш карда мешаванд. дар майдонҳои боғ тадбирҳои агротехникӣ саривақт анҷом дода шуда, дар байни қаторҳо сабзавот, лӯбиёгиҳо, полезиҳо ва ғалладонагиҳо ҳам дар кишти асосӣ ва ҳам такрорӣ кишт карда мешавад ки ин аз омилҳои татбиқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодабарии мақсадноку босамар аз ҳар як қитъа замини кора мебошад. дар баробари ин аз тадбирҳои парвариши хуби ниҳолҳо ва ғанигардонии бозори истеъмоли бо меваҳои ширину аз ҷиҳати экологӣ тару тоза ва анвои дигari маҳсулот мебошад. боғдорони боғи миллии ваҳдат дар байни қаторҳои ниҳоли бодом дар кишти такрорӣ мошт кишт намуданд ки аз он ҳосили дилхоҳ мегиранд. қабулу иҷрои барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон имконият медиҳад ки истеҳсоли меваю сабзавот афзун ва бозори истеъмолӣ бо меваҳои тару тоза таъмин ва ҳамзамон иқтидорҳои содиротӣ баланд бардошта шаванд. боғу боғдорӣ ба як соҳаи даромаднок табдил ёфтааст, зеро таваҷҷӯҳи ҷаҳониён ба меваҳои ширину болаззати Тоҷикистон зиёд буда, марҳила ба марҳила васеъ карда шудани майдонҳои боғу ток ва ба ин васила афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли меваҳо ва пешниҳоди анвои меваҳо ҳам дар шакли тару тоза, коркарду консервашуда ва хушконида шуда аз имкониятҳои муаррифии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳои берун аз кишвар аст. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат анбор сардхона бо ғунҷоиши зиёда аз 500 тонна маҳсулот бунёд карда шудааст ки ин имконият медиҳад ҳосили боғ дар ҳама фасли сол нигаҳдориву захира гардида ҳамчунин содирот низ амалӣ карда шавад.
باغ ملی وحدت در ناحیه بابا جان غفور با هدایت و دستگیری و اشتراک بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سال 2008 بنیاد کرده شده. در مرحله اول آن از 120 هکتار میدان باغ عبارت بود. مرحله به مرحله با عملی نمودن تدبیرهای از خودکنی زمین‌ها، مساحت باغ زیاد و پرورش و استحصال قریب همه نوع و نمود میوه‌ها براه مانده شده است. وظیفه اساسی مؤسسه دولتی باغ ملی وحدت این بنیاد و پرورش و هم نمایش و ترغیب و تشویق باغ و باغداری تاک پروری می باشد. در سالهای 2008 در نزد کارگران مؤسسه بنیاد نمودن باغ‌های عنعنوی زردآلو، شفتالو، گیلاس و دیگر نمودهای درختان میوه دهنده با نوع‌های بهترین و آینده دار در همینجا جمع کرده شده بود. حالا که طلبات زمان دیگر شده ایستاده است و هم مسئله استحصال محصولات صادرات شونده در نزد کارگران ایستاده است، در مؤسسه در جایهای باغ‌های کم محصول و هم باغ‌های کهنه، باغ‌های اینتنسیوی بنیاد کرده شده ایستاده است. الحال مساحت باغ 631 هکتار بوده، از آن 527 تا 133 هکتار را باغ و تاکزار تشکیل می‌دهد. با مقصد رشد هرچی بیشتری باغ و تاک پروری و بلند برداشتن اقتدارهای استحصالی و صادراتی از سال 2018 به جای باغ‌های کم ثمر و تنوع گشته باغ‌های اینتنسیوی و نهال‌های تک پیوندشان پکنه و نیم پکنه آغاز یافته، آن به زیاده از 20 هکتار رسانیده شده است. این تدبیر مهمی بنیاد باغ‌های زمانوی اینتنسیوی با استفاده از نهال و درختان محلی، خواجگی‌های نهال پروری و نهالخانه‌ها و همزمان نوع و نمودهای سرحاصلی از خارج مملکت وارد شونده وسعت داده می شود.